ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотаҷикистан. Бардоро хуш омадед ба канали мо. Дар амри имрӯза як навор фақат хундаи портерҳоро мондагем. Ҳамашон бо дархости ижтимоӣ шумо дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модар мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунанд ва зангулачаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳарраки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен, мошинои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар навбарои оянда пешкаши харидор мекунем ва бардоро аз ҳар яктуми шумо хоҳиш менам ки видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. сирожна хундаи портери фурӯшӣ портери 1 соли бариши 2002 ҳуҷҷатош буд шидагай. портере фақат мотор мекунӣ тамом. балонош навай, хадавои нав, кузов 100%, бор дора. 3 моҳ пеш харидагам портера, моторш задагай, натонистиян ҳай карда, ба мин сабаб задаи мотораш хачон 3 моҳ пеш 55 000 сомонӣ харида буданд. ҳозир Москва рафтаган. соз ҳай кардаги нест, соз ҳай карда натонистиян, ба мин сабаб моторш мезана. 55 000 сомонӣ харидагианша, ҳозир 47 000 сомонӣ мегӯянд. бо муомила дора. сирожна пилар кушига, ба мин сабаб портера мефурӯша. портер қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нарша 47 000 сомонӣ гуфтаста. боз муомила дора. марҳамат касоне ки харида бошед, рақамҳои Москва будагӣ ватсап шаваста, рақамҳои Тоҷикистон будагӣ занг бизанед. бихаринша. бародарҷонум, сағираҳои безан мехоҳен зан бигирен, метавонен айб занен. фаҳмидед бародарҷонум, ин барои ҳамхобагира дароз кардана. бародарҷонум, бародарое ки мисол пир шидаген, уже штала шидаген, уже афгор шидаген ку шавинад, метавонен бародарҷонум муроҷиат кунен. алҳамдулилло товари навай. сирожна хундаи портери фурӯшӣ бардоро соли бариш 2002 ҳуҷҷатош нав кардагай. портер 100%, ҳолаташ беҳтаринай. ягом расход ва ягом камудӣ надора. фақат мегирӣ кор мекунӣ. портер қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 65 000 сомонӣ гуфтаиста ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеоно лайкҳоро бизанед ва дар комментари ҳатман мошинаи мехозое ки номашро бинависед. мо ҳамон мошинаро наврҳоша бисёртар мекунем ва кадоме аз шумо агар мошинаи фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментари будагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунем. мо дар навбарои оянда пешкаши харидор мекунем. сирожна портери фурӯшӣ бардоро соли бариш 2002 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора. утилизатсия ҳаст. балоно 80%. портер дар ҳолати беҳтарин қарор дора. ягом камудиву расход надора. фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. портер қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 55 000 сомонӣ гуфтаиста ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро портер бениҳоят ҳолаташ хубай. мегирӣ фақат кор мекунӣ. ягом камудиву расход надорад. 10 моҳи дига ҳуҷҷат дора. балонош 80%.